ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш тж. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд навон мошинои майда ва якчанд навон техникаҳо рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон якчанд мошинои арзон ва техникаҳои барои корам аст ки мо дар рӯй кардан мо қабул кардем пешкаштон мекунем. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумот шавам дар WhatsApp имои ки дар экран мебинед, дар ҳамин роҳи кунед, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастай комбайни гамдузанак, ҳастай пресскунак, ҳастай сечка объёмни Toyota Camry, Toyota Corolla, хуб ҳастай Daewoo Nexi бо нархи арзон, Opel Hatchback ва Daewoo Matiz. хуб ҳастай дӯстони азиз, дигар навон мошина аст ки бо нархҳои арзон баҳри шумо омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим, мо дар видео оянда пешкаш мекунем. курси имрӯза 137 сомонӣ навор астонак маълумот рафте. то имрӯза чандин намуд дорӯҳои гиёҳиро истифода бурда гирдӣ, лекин результат надода. мехоҳӣ ки нормальни результатта бузбалаша, яъне ки фарбеша, ина марҳамат самивони оригинални барои шумо тавсия метиҳем. бо боварӣ, бо гарантия результати хубтон метиҳад. барои маълумотҳои бештар ба мутахассисои ширкати шифофармо занг бизанед ва шумо маълумотҳои бештар медиҳад. инҳо сабаб худо шифо, шифофармо ҳамрози шумо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бегзарем ба қисми техникаҳои фурӯшӣ. якум комбайни фурӯшӣ аст ки комбайни гамдураваки Туркия мега соҳиби сайстияни беҳтарин. комбайн мега солуш мега 2016 сол аст ки балонуш мега ҳолати кореяй. комбайн мега 100% мега дар ҳолати хуби техника, яъне ки 100% кор мекунад. комбайни Туркия мега барои гам зада ва барои алаф опшин, барои чанд чизое. нархш мега 65 сомонӣ аст, бо муомилаи хуб дорад ва комбайн қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, деҳаи Якатут гуфтагасай соҳибуш. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафоншона ки 24 соат кор мекунанд ва дар рақамҳошон имо ҳам доранд. кадом медам камхари комбайни нав 2016 сол туркӣ барои гандумзанӣ, барои бисёр чизо, ина рақамҳошон аст, занг занед дигар маълумотша аз худашон гирем. агар харидори аниқ бошам мега бо 65 сомонӣ мега бо арзони муомилаи хуб мекунем мега соҳибуш. сайстияни мега беҳтарин нави навай мегад 2016 сол. хай бисёр такрор мекунем, шахсони дар камхари комбайн ки лозим бошад барои гандум задан марҳамат на занг занен, дигар маълумотша гирем. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхари техникаҳои фурӯшии мошинои майда, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумотша рӯй кунем, мо реклама мекунем. мегзарем ба деҳи мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Mercedes-Benz C-Class сечка объёмни соли барои 6-1999 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. объём мотораш 2 литра, коробка механика, сайстари мошин бадурон, беҳтарин мошин, светои сафед, чотка. мошин мегӯяд салон тозака, ҳуҷҷатош буд шудагасай, 4 табалони 80%, 4 дискаҳои аз худаш, хоб хадавои 100%, хоб мошин опшин созай. тоқа суми холия мега алиш палиш намеша, хай электропакет ҳамаш доштае. нархи мошина мега 65 000 мегем, бо муомилаи хуб мекуне ва мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. 65 сомонӣ бо муомила дорад, не ки алиш намеша, тоқа сум. хоб ин ҳамин рақамҳои соҳибшунаки рақамҳои мегафон 24 соат кор мекунад. шахсони дар камхали сечкаи сафед ки лозим бошад марҳамат занг занен, дигар маълумотша гирен. нашуд сумуш бо муомила меша 99 сол астае, мошинча мега чоткае. чӣ маълумоте ки агар нафаҳмида бошед, шумо дар ҳамин рақамҳошон занг занед, соҳиби ҳамин мошин ба шумо фаҳмода метиҳад. лайкҳоро занед, фаромӯш накунед ва навора подписааш кунед. мегзарем ба сеюм техникаи фурӯшӣ. презанак астае баъдурон ки пресскунак астае ки сайстаинои беҳтарин мегад, яъне ки нав астае, нав краска кардагастае ва балоношам мега нав астае. айни ҳол яъне ки ношушта сурат гирифтага, не ки краскаш мега усол кардаги астем. мақсад ки ҳамаш нав, балоншо нав, краскаш нав, пресскунак яъне презанак. нархш мега 45 000 астае, бо муомила дорад ва қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. дута рақам аст, ҳар рақамҳошон 24 соат кор мекунад. якташ мегафон Тоҷикистон, ахираш 90, дуюмаш рақамҳои Россия, WhatsApp доранд. кадоми дар кинохари аппаратҳои намхари техникаи презанаки лозим бошад, ина ба шумо вариантҳои хуб занг занен ва қачон савдо кунен. ҳолаташ мега беҳтарин мега навай 45 000 дар Ваҳдат пресскунак. марҳамат метавонед занг занед, дигар маълумотша гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ.
Opel Astra F ҳастае ки дар кузифи хечебек светои бризшампаз мошини молодежни чотка. соли барои 6-1997 ҳастае ки сӯзишвориш бензини холия газ задагӣ нестае. объем мотори 1.6 простой, яъне ки берасход бе ягон камбудӣ. коробка механикаи саистаи мошин бадро чотка. мошин 3 моҳи дига танировка дорад, 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. чашкаош умуман варид нестае. 4 та балон 90%, магнитофон, салон, балонаш нав аст. мошин такси гаштагӣ нест, светои бризшампаз, танировка, ҳуҷҷат дорад. мошин мегӯяд срочно мегӯяд фурӯхта мешавад. нархаш мегӯяд 43 000 аст. камтар муомила мекунад ва мошин қарор дорад дар шаҳри бохтарда. 43 000 сомонӣ бо камтар муомила мешавад. мошин ҳамаи намуд чош аст, чоткаи молодежни. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшонае ки ватсап ҳам дорад. промои рақамҳошон кор мекунад. шахсоне дар ки лозим бошад, маҳқултон бошад, занг занед, маълумотша аз худашон гирен. мошин мегӯяд берасход фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. бо ина занг занед ва маълумотҳои боқимондаша аз соҳибашон гирен. марама дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз самти Москва ба Тоҷикистон бор раво кунанд, ба шумо тавсия метавонем грузоперевозка Ака Ёқубро. ин Ака борои шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи метро, территорияи МКАД, аз ки ҷое ки набошад борои шуморо қабул мекунам ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисори, Ёвон, Турсунзода, хоб дигар ҷо обшим Хатлон, шаҳри Бохтар, Вахш, Панҷ, Калхозобод, Данғара, хоб Восе, Фархор, обшим Хуросон, Уялӣ, 25 та ноҳияҳои территорияи Хатлон оварда мерасонад ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаош. бори шуморо аз рӯи кило ҳисоб мекунанд. агар шумо аз номи кардани рахтиҷа гап занем, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақама, ҳар се рақамошон ватсап дорад, ҳар се рақамошон кор мекунад. метавонед ки ботона ҳамин Ака Ёқубда рӯй кунед. Ака Ёқуб таҷрибаи 8 солаи корӣ доранд ки борои шуморо соқу саломат бурда мерасонанд. агар бори шумо бисёртар бошад, бо скидкаи хуб мекунанд. метавонед ба дили пур Ака Ёқубда ботона рӯй кунед. марама мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки срочная Toyota Corolla D. соли барои 2009 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холӣ, объем мотори 1.8 литр, коробка автомат, саистаи мошин мега чоткаи мошин мега ягон дард надорад. кондитсионер кор мекунад, балонош мегад пачкай, Corolla Дубай мега соҳибиш, инам хеле светай, 4 диска балон нав. нархи мошина мега 85 000 мегем, бо муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. кадом мидонам ки хеле мошин ки лозим бошад, маромад на рақамошон дар поини видео метавонед занг занед, маълумотша гирен. ва дӯстони азиз, шумо агар ҳам хеле мошинои майда, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, чӣ техникае ки чӣ маҳсулоте ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумотша дар ватсап имое ки дар аввали видео дар ҳамо рӯй кунед, мо дар видеои оянда реклама мекунем. лайка фаромӯш накунед, навбора позитсияш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочная Mercedes-Benz C-Class H-ка. соли барои 6-1998 ҳастае ки ҳам газ, ҳам бензинаш кор мекунад, гази еврочорам дорад. объем мотори 1.8 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега коробка асос, мотор беҳтарин, кондитсионер ях кор мекунад, кузов мега тоза, задагӣ пуштагӣ надорад, чашкаош мега радной аз худаш, қай салон поламаш чотка, электропакет ҳамаш соз. нархи мошина мега 63 000 мегем, бо камтар муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт. рақамошон мегафон. кадом дар ки сечка, инам хеле серебрист, инам хеле свето ки лозим бошад, ина занг занед ва маълумотша гирем. ва як чара фаромӯш накунед ки аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозимад, танҳо фақат дар таги комментария нависен. мо мошинои шуморо гуфтагитона хонда дар видеои оянда аз фурӯшонда ёфтем. ҷудо карда пешкаштон мекунед. танҳо дар таги комментария нависен. ва хоҳиш мекунем ки навори моро агар ки имкон бошад, ҳамин силикаша дар ватсап имотор подписаш кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочная ВАЗ 2107, мошинои советски, мошинои молодежне ки ай мода намерафтагӣ. соли барои 2007 сол ҳастае ки сӯзишвориш мегад бензини холия, объем мотори 1.7 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега моториш 1.7 инжекторае, ҳуҷҷатош 7 моҳи дигай, свети сафедае. хоб мошин мега алиш намешад, тоқа суми холӣ. ва дӯстони азиз, нархи мошин мегад 11 000 сомон аст. нархи ахиронша мега дига арзон намешавад. 2007 сола мега 1.7 инжектор, 11 000 сомон нархи ахираш ва мошин дар шаҳри Душанбе. хоб рақамошо мегафон аст, кадоме ки дар ҳамин нарх ки лозим боша, агар маҳқултон боша, маромад занг занед, маълумотша гиред. агар ки ҳамин акара ки дилша ёфтатонем, бо хай мумкин арзон мекунад. хоб дигар маълумотои пурра аз рақамҳои поямуда.
мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочная Toyota Camry 2. соли бори 2009 сол ҳастае ки 34 газ бензин, объем мотораш 2.4 литр, коробка автомат, сайстари мошин мегад, беҳтарина мошин мегад, созае. Кондиционер, электропакет, баллон, нав ҳамаш кагнадай мошин мегад, хай опшн соз астае. нархи мошина мега 86 та мегем, камтар мегад муомила мекунем, мошин қарор дорад дар пойтахт. фақат мега ай соати 8 саҳар мега то 6 бегоҳ мега занг зане, телефон кор мекуна. Дигар вақт илтимос мега нороҳат накуне, фақат ай 8 саат то 6 бегоҳа. ҳами хел соҳибаш наистагиай. хоб ин рақамошон тисел мошин дар Душанбе 86 Camry 2 кадом ида ки дар кор бошад марама занг занен, харидор бошад дигар маълумотша гирен. алиш намеша то қасуми холи мошин дар Душанбе 86 2009 сол марама тамос гирен. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia сабадон ки бо нархи арзон. соли бори 1694 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекуна, объем мотораш 1.6 литри простой, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега нахаду астае, хай расходша нагуфта, мошин мега нахаду, хай ки камтар лакаш хеле сухта гида, мақсад ки краска опшим камтар краска талабай бо хайхтун дар навор бинен. хоб мошин мега айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи восе ва фурӯхта мешавад бо нархи 10,000 сомонӣ ки бо хай савдо доштае. хоб рақамошон дар поёни видео вавилон кадом дар ки Daewoo Nexia ки лозим 10,000 сомон аст бо савдо мекунам, метавонед ки занг занед дигар маълумотша гирем. баъд дӯстони азиз чӣ мошине ки лозим бошад дар таги комментари нависед, мо дар видео оянда ҷудо карда пешкашдом мекунем, лайкора гузоред, чӣ реклама ки доштам рекламаро мақсад роӣ кунем, мо реклама мекунем ва навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Daewoo Matiz. соли бори 1999 ҳастае ки 36 бензини холӣ, объем мотораш мега 0.8 литри экономный простой, коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега фақат ки як дараш мега камтар мега, мақсад ки харошдага камтар кор дорад, дигар маш 100% ае. дар як навсурат шуда маълум ки мошин як дараш камтар кор дорад, дигар маҷош яъне авҷош опшин кор дорад. салон тозак, баллон ҳолати корӣ, дигар маш кагнадай. нархи мошин мега 20,000 сомонӣ аст, бо савдои хуб дорад. нархаш 20,000 сомонӣ аст бардорон, арзон карда метавонед мега срочная. рақамошон дар поёни видео мегафон кадом дар ки лозим аст марама занг занед. ин буд навори имрӯза, то видео оянда.